ассалому алайкум дӯстои азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Бардуро созем тинҷен зиндаги аҳволу фарзандаку ҳама хубай. Бибинед ки дар навори имзаи мо чӣ пешниҳодтон мекунем. 24 июни соли 2026 якта хонаи бо нархи аз 400 боло, дига ҳама бардуро азиз аз 250 поин ҳаст. Чӣ хел ки дар обложкаи навор диден 75 000 сомонӣ бисётиқ бардуро дар ҳақиқат ҳастад. хоҳишманд ҳастам дар навори мо лайкҳоро фаромӯш накунед. меҳмоное ки наомадед обуна шавед ва баъдан барои қабули реклама хона дорем бардуро ки квартира мол маҳсулот техника фарқ надорад. ҳамаи сомонаи мо фақат барои хариду фурӯши хонаҳо ҳаст. метавонед дӯстои азиз дар WhatsApp дар рақамҳои рӯи навор буда яъне ки муроҷиат кунед. насиб бошад дар наворҳои баъди хонаҳои шуморо низ анамихе видеонавори зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. биёед қиссаро кӯтоҳ мекунем. мегзарем ба эълони аввал. дӯстон бинед ака дуҳуҷрага дар намин ноҳияи Муъминободи Хидмон. ӯ қайдур нест аз шаҳри Кӯлоб бардорҷуно. ҳолати хона бад нест. дар ноҳияи Муъминобод дар Чимтол дар деҳаи Чимтоли ноҳияи намин Муъминобод қарор дорад. иборат аз 2 ҳуҷра ва дорои 8 сотиқ замин. 190 000 сомонӣ гуфта истодан боз муомила. бардор азиз бибинед ака ҳолат сасаи хона бад нест. аз нуқтаи назар касе ки мисол ба хона ниёз дошта бошед, агар дӯстон метавонед ки дар ин рақамҳои 918 74 99 06 WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстон бовар кунед, агар кам масъалаи дандондард асабӣ шидам бовар кунед. агар эълони дим мегзарем хай чизе мегум намегум дӯстон, бахшиши зиёд инсон бехато намешавад. дар ноҳияи Рӯдаки дӯстон дар Шурчашма ҳами райони Ленский 4 километр анами хона дуртарак аста. бибинед ака дӯстон дорои 3 ҳуҷра ва 3 сотиқ замин 250 000 сомонӣ нарх гуфта истодан. ҳолати хона бад нест. состояниш идеалӣ. продуктовый магазин ки дар наздикиаш аст. ин хонаи замин аст, сексия нест дӯстон. таксиҳо хулосаи гап то района мераванд. ина марҳамат дӯстон гирду атрофаш маҳкам кардагӣ рақамҳои 973 04 89 98 метавонед ки шумо дӯстон занг бизанед. хуб рафта аз наздик бибинед як бор дигар агар маҳқултон шавад. мегзарем ба эълони сеюм. анами хонае ки гуфтам аз 400 000 сомонӣ хулоса нархаш болотар аст. анамин аст дӯстон. навор сабабе ки дарози бад буд давондим барои шуморо. инро аз наздик рафта видео кардем. дар кӯчаи Умари Хаём иҷа ҷой дар ноҳияи Восеъ дохил мешавад. дар ноҳияи Восеъ аст анами хонаи пешниҳод кардаи мо. бибинед ки дӯстои азиз дар рӯзача заги чор тараф ҳама маҳкам кардаги ҳалча стяжка анаи хона айни ҳол ҳисобаш дар ҳисоби коробка аст. баъд аз гирифтан боз шумо дӯстон метавонед ки таъмира идома кунед. хулоса 430 000 сомонӣ нархи наво. ҳолат састани хонаро хитон бибинед ба чашми сар. ҳозир қисмати даруни хонаро дӯстон ман ба шумо нишон медиҳам. ака иҷа ҳизмхонаву аловхонаву чакдонхонаву дигар мешавад. агар оча дора оба диден дӯстони азиз, об ҳаст дар инҷа. хуб дар рӯза заги хулоса нарх маълум 430 рақамҳоро гуфтам мегзарам бардуро ба шумо тамошо кардан бигирен. анаи ҳолатҳои хона дарунаш яъне абои заги консернча заги дӯстон дар тобистон хушрак салқинак зиндаги орому осуда ба сар мебаред шумо. хулоса нарх маълум рақамҳои 918 30 04 87 якамон WhatsApp дора. ина марҳамат муроҷиат кунед. масъалаи осиёда дӯстоноз яъни ҳол дар ноҳияи Восеъ тамоман мушкил нест. аз он ҷумла худон рафта омадан мегирам ҳамин тарафо. хуб ҳуҷҷатгузории хона дӯстон ҳамаш қоидавӣ. хулоса моликияти шахсӣ инсонай хона мехоҳад ки савдош кунад. марҳамат бардорҷоно касе ки восида хона кофта истода бошед, агар ина марҳамат 4 сотиқ дорад плюс и боз 4 дар хонаи дигар. ягон гапи лишни зад бошам аз шумо узр. хуб мегзарем ба эълони чорумон дӯстон. бибинед ки дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз аз Уртабуз бениҳоят хона зиёд савдо мешавад. хуб дорои 3 ҳуҷра ва 2 сотиқи дигар замин. ҳолати хона хуб аст, бад нест. дар Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз дар лаби роҳи Калон аст. хулоса нақлиётҳо рафта омадан мегирад. мағоза наздик аст дӯстон, мағозаи хӯрокворӣ. баъд нарх низ маълум 235 000 сомонӣ нархи средни кардаги. алиш намешавад. мақсад фақат маблағи нақди дар кор мега акамон. ва рақамҳои 501 51 боз 51 охираш 10
метавонед дӯстони азиз марҳамат муроҷиат кунед. хуб аз наздик рафта дидан боз хубтар аст. Ба чашми сар меган шунидан кай бувад монанди дидан. Мегзарем ба эълони панҷумон дӯстон. хуб дар ваҳдат дар деҳаи неки номаш зураян ёкнен гулакандоз гулакандоз дӯстон, деҳаи гулакандоз. Ака ба калимаи лаҳҷавии худмон кӯдак намегем, гулак мегем. Анами дар ваҳдат чунин деҳа аст ба номи гулакандоз. хуб гулак ба фикрам ки гуло дар назар дорад. 8 сотиқи замин дорад, 3 дар хонаи дигар. 170,000 сомонӣ се комната. Агар гуфтеса 554 05 96 00 дасти ака дӯстон метавонед ки муроҷиат кунед. хуб чанд қайки расмҳо бошад мо пешниҳодтон мекунем ва барои таъмири хонаи шумо низ эълони шашма гӯш кунед. ассалому алайкум дӯстон. кирпич робот рақами 1 дар шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора аксияи калон сар дод дӯстон. як дона кирпич 48 дирам, яъне ки хишти пухта. адрес ки ҷой шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора. размерашон 25-12/6 ба тамоми минтақаҳои Тоҷикистон дӯстон доставка мекунанд. марҳамат, рақамошон дар рои экрани шумо муроҷиат кунед. иншоалло ки дар кӯтоҳтарин муддат доставкатона қабул мекунем дӯстон. кирпичи робот рақами 1 дар шаҳри ҳисор дар хизмати мардуми хонасоз дӯстон азиз. дидем дӯстони азиз 48 дираме мо барои таъмири хонаи шумо хиштҳои арзон боз пешниҳод мекунем ки хулоса меҳнати мо ҳам ба нафъи шумо низ шавад бардоро. ҳамин шумо соҳиби хонашен, соҳиби чизу чорашен. ин мода бениҳоят хуб аст. иншоалло ки боз варзами савоб. нархи хона низ арзон. бибинед ака ҳолати хона бад нест. хай средни зиндагӣ кардан мешавад барое ки шахсоне ки ҳаст ба хона ниёз доранд. дар ноҳияи вахш, дар совхози вахш дӯстон, дар деҳаи сабзавот чунин номи зебо 1 се ҳуҷрага ва 8 сотиқа 155,000 сомонӣ бо нарх. рақамҳои 955 92 27 акамон ватсап дорад. ина марҳамат дӯстони азиз занг бизанед. дар масъалаи и хишт бигирем. агар хайки шумо як таъмир мекунед исуса дӯстон бо хишти пухта бо нархи арзон харидорӣ кунед. хулоса аксияи бениҳоят калон сар додагӣ. эълони ҳаштум. хуб дар ноҳияи Данғара дӯстон, дар ҷамоати Лолазор як хонаи 4 ҳуҷрага дорои 15 сотиқа замин аст. 160,000 сомонӣ гуфта истоданд. ина марҳамат бардорҷоно аз наздик рафта бибинен бо чашми сар боз дигар мешавад. хуб дар масъалаи чизу чораи хона ҳеҷимон гуфтагӣ нестанд бардоро. ана ҳуҷраҳо маълум 15 сотиқ 160,000 сомонӣ нарх. рақамои 985 35 35 01 кане марҳамат дар ватсап яка муроҷиат кунед. хуб дар ин тарафҳо дӯстон обу ҳавои тоза бовар кунед. агар таби инсон болида мешавад боз баҳор да зурае. эълони наҳам ана ака хонара бинед дӯстон. дар деҳаи Тугмагӣ, шаҳри Кӯлоб чунин деҳа ҳаст бардор азиз. дар Кӯлоб деҳаи Тугмагӣ гуфтанд. як хонаи дорои 20 сотиқ ки ҳолати хона бениҳоят хуб аст. таъмираш зебо, ана замонавӣ кардагӣ, дорои 4 ҳуҷра ва 250,000 сомонӣ нарх. хуб рақамҳои 5 то 7 50 охираш 57. марҳамат бардор азиз дар ватсап шумо муроҷиат кунед. ҳолати хона бад нест. ҳуҷраҳо низ зиёд. хуб хонаи кушод дорад, меҳмонхонаи кушод. хулоса ин тарафода ҳавои тоза ва мағоза ҳаст дӯстон. даҳум эълон мегзарем бардор азиз. вақти зиёди шуморо гирифтани ман шарт нест. аз аввал бо чашми чор тамошо кардан ки кани хонаи 75,000 сомона чаро фиреб. бардор азиз ина марҳамат дорои 3 ҳуҷра ва 20 сотиқ замин. ҳозир бардор азиз як комнатаи нимкӯла ва сотиқаш зиёд боша агар аз 75 низ нарха боло меган. хитон ида шоҳид ҳастем. хулоса хуб агаро дорад, дарахтои мевадиҳанда низ дорад дӯстони азиз. ҳавличаш ҷои дар кори хулоса дар барфу борон стежка кардагӣ. рақамҳои 907 07 24 86 907 07 24 86 акамон ватсап дорад. марҳамат муроҷиат кунед. 75,000 сомонӣ нарх. 3 ҳуҷрага 20 сотиқ дар Ҷиликул аст, дар Лахш. хулоса
ба охири барнома расидем. дӯстони азиз, лайкҳои бепули худо дариқ надорен, ҳатман обуна шавен ва баъдон барои қабули реклама хона чизе ҳаст бардоро бе ягон маъмалият, бе изо кашидан. сомонаҳои зиёд ҳастай бардоро азиз, дар 5 канал метавонед ки хонаҳои худа дар реклама гузорен бо тариқи рақамҳои дар навор гузошта шуда. ватсап доред, марҳамат дӯстони азиз, метавонед муроҷиат кунед. телеграм имо ҳаст. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. наворо тамошо карден, лайк гузоштен, ман аз ин миннатдор. боз обуна шавен, боз миннатдортар мешавам. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.